дар историяи пешинангим ва дар видеои нав партофтагим як блогер гум шудагия дар бораи авай гап задагим ва комментариҳои авай хондум. бовар кунед бениҳоят ғамгин гаштам. бениҳоят мардуми мо зуд қазоват мекунанд, зуд комментария менависанд фикр накарда. бениҳоят суханҳои бад нависондаган ва гуфти ҳамун гапо ки как бута ояндаи хичона хичон медонанд чӣ гуна ҷон метан ва дар куҷо ҷон метан. гӯш кунем бародарҷоно, хоҳарои азиз, хоҳароро ҳам нависондиянам гапои безе. мега ки ман бад кунаму ту бад мукофотиҳи, пас фарқ миёни ману ту чист бигӯ. фаҳмиде маънош чиай? ман бад кунам, ту мукофоти бад тии манда, фарқ байни ману ту чиай мега? вай модарай, вай ҷигараш сухтисай. ба ҳазор умед манда муроҷиат